ба фикри шумо ман ба коргари бонк монандам набошам дар Алиф Бонк ба ҳайси SMM менеҷер кор мекунам ва имрӯз бошад Алифро аз берунию аз дарун нишон медиҳем. Рафтем. Саҳари ман одатан аз қаҳваи болаззат сар мешавад ва ҳамин хотир пеш аз ҳама ба назди кофемашина меравем. Фарҳангу арзишҳои нек дорем ва ҳар яке мо кӯшиш мекунем ки имрӯз аз дирӯз беҳтар шавем. Фикрҳои ғайриоддӣ пешниҳод мекунем. Қуллабҳоро шикаста ватанамонро ба як сатҳи нави иқтисодӣ мебарорем. Алиф ҷои озодист ва ҳама вақт дар фикри пешравӣ аст ва ба ҳар яке мо имконияту челленҷҳоро мегузорад ки бо онҳо мо метавонем ҳаётро иваз намоем. Читав? Бо тренингҳо, брейнштормҳо ва скрамҳо. Агар хаста шуда бошем, ба теннисбозӣ машғул мешавем ва фикрҳоямонро тоза менамоем. Ани ин одамои зур happiness менеҷер мебошанд ва ҳама вақт бо қавли рисугием рижуха доранд. Масалан, арт-терапия мегузаронем. дирӯз муви тайм буд, имрӯз мафия бозӣ мекунем. шумо зурен, чемпионати волейбол аҷоиб гузашт. меҳнатдӯстӣ ва ғайриоддӣ будан дар Алиф қадрдонӣ ва мукофотонида мешавад. дар идораи маркетинг бошад, метавонед истораи саҳифаҳои иҷтимоиамон шавед. Салтабе. ин буд шиносоии кӯтоҳ бо Алиф. Гап бисёр вақтинавор кам. Агар хоҳед ки ба тими ғайриоддии мо ҳамроҳ шавед, пас дар сайти job.alif.tj дархост гузоред. Шунидан кай бувад монанди дидан. Розиед? Пас шуморо интизорем.